салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиятон хубай. пеша паё бида бо омадаем духтарако. Боз бори новинка овардаган ва баъд боз распродажои беҳтарина пешниҳод кардаган. ози ма шумода якта ба якта нишон метим. ҷоя паё бида бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 13 дарвоза, 8 қатор. марҳамат биёен бо айпеш бинен борошуна. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. марҳамат. Ассалому алайкум. Сазен назен. Ина тамошобино. Бори новинкашон. Аввал новинкора нишон метем, баъдан бо распродажора. Ина бинен чӣ хел хушрӯ, бори хушрӯ. Новинка мана барадникдор. Диден сангчӯҳоша. Материалаш бамбукай. Размериш то чандай? А42 то 56 ҳастай размер. мана ҳамаш рангои фасон. духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмаси фасон шава, пас инами хоҳаракда бинависен. шумора бо ширкати Атоми шинос мекуна. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. инчунин ҳар хела биодабавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринан. инчунин духтарако коргар дар корадаи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. дар инҷа хариди беҳуда нестай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистон ам кушода мешава ширкат. барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако, аз убали шумо намесӯза. хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринан, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марҳамат инами хоҳаракда бинависед, бо маълумоти бештара аз хичон мегиред. чӣ тавре ки гуфтум, хариди ҳармоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигар нестай. барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум маъқултон то 56 размер ҳастай. биёен духтарако хатшона бинен чӣ хел дарози хушрӯай. нархш мана 250 ҳай бо арзон мешава. оптови касе мегира арзон мешава. ана бори новинка бо ина духтаро икртора приста будан. марҳамат бо овардая паё бида. аҳа хоҳен рименка чӣ мекунед, хоҳен бери мишок. нархиш чандай? 200-180 сомонда метиян. марҳамат духтарако рақамошон ҳастай дар рӯи экран. нависен шуна мана бинен. диден чӣ хел рангои хушрӯай. ина касе ки духтарако касе ки ягон чиро нафаҳмид пурсен. ихе барои доставка нест рақамошон. мана и бори бо навовардан 180 сомон. игло ҳозим рамрда омадагиай. марҳамат каседа дар корай биёен ҷоя паё бида. бори новинка бисёрай то охира тамошо кунен. боварӣ дорум маъқултон мешава. бинен расветкор чӣ хел хушрӯай. харидоро дараҳан. ана марҳамат инайрам ҳози пурсдестиян духтарако 200 сомонай глакош арганзаяй. ин нусхаҳои аму дубайский куртои қиматиян духтаро дар мрамор омадай. аз ин сафедам омадай. диден чӣ хел хушрӯча. то 60 размер дора. марҳамат. анаи моделоям чандан ваё? ва 180 сомон. ин моделамо дар ҳақиқат ҳамин модела беҳад нав харидестиян. 200 сомонай размерои калонам омадагиай. мана то 58 ба ҳазур интихоб кунед. ина зардш ҳастай. мана бинен духтарако кабутуш ҳастай. беҳад ҳамаш рангои фасон. рангошон айпеш хушрӯай. ина 200 сомон пафтор омадагиай. касоне ки оптови мегиран инами нархҳое ки ман гуфтестам ҳамаш бо арзон мешаванд. мана биненда духтаро ина кабучам ҳастай. чанд та расветкаҳои хушрӯ. диден
сиё доранд, инаи цвет доранд. Диден балотви бисёр ҳам канада хушрӯвай моделош аҷоиботай пеш духтарако. Марҳамат. Ана баъд бо двойка доранд. ҳамун модел бо сафедчам ҳастай духтаро. Диден айна марҳамат духтаро то 60 размер ҳаст. Двойка чанд сомон? Ина диден ана ин модело 200 сомон, ана ваёш бошад 150 сомон. Мана диден аму сеташ 150 сомон. Расветка бо ҳастай бо биёен ай пеш биёем. Мана духтарако иҷада бор бисёрай бо биёен бо нағз мешава. Намазник ҳамаш мода навор карда будам. Ино ваям доранд, ҷойи намозам доранд. Мана мана ҳам 300 сомона, ҳам 250 сомона доранд. Бо биёен интихобш хеле зиёдаи духтарако. Ана шарфошон кати, киртошон кати, баъд ҷойи намоз доранд. Мана духтаро инаи ду тарафо кардигано арзон шуда. 250 будан, апай буда боз барои шумо акция кард 220 сомон шудагиан бинен. Хушрӯвай 220 сомон шид. Марҳамат биёен бо касе ки барои савдо мегира аз ин нархдан бо арзонтарак мешава. Бинен чихе расветкои фасон моделои беҳтарина пешниҳод кардагиан. Иам 220 сомон шид бори новинка. Марҳамат диден чихе вариантои хуб барои шумо размеро ҳастай духтаро. Расветкоям бисёрай. Ина бо безрукавкои кардиган инаи ваё. Ина бинен расветкоҳошон королевский велюра расветкоша. Мана размеро ҳаст духтаро. Расветкоша бинен чихе хушрӯ. Ино чанд шидагиан? Ина 200 сомон шидагиай. Марҳамат. Остиндорош ҳам ҳастай. Остиндорош 250 сомон. Мана диден инаи бе остинакош 200 сомон. Марҳамат то 60 размер ҳастай. ба ҳазур омада аз ҷои апаёбида интихоб кунен духтаро. расветкои беҳтарин доранд. чи остиндор чи бе остинаш. Мана остиндорош то 60 размер доранд. ина расветка доранд. иноям ино 250 сомон шудан. 300 будан 250 сомон шудан. Мана диден чихе расветкои хушрӯ дорад. Марҳамат материалшам фасонакай бо ай пешки омадед мебинед ҳатман духтарако. Ана абая бо дорана. Абаяҳои фасон бо омад духтарако. ина бори нав. ино чандан? 250 сомон абая. капюшондор ҳаста иҷада ҳам бе капюшон. ина аз иноям то 60 размер ҳастай духтаро. материалшам хушрӯвака ҳичи намешава. шушта мепӯшен духтаро. мана ё чандан? ана инамуд абаяҳои сангчадорам ҳастай 250 сомон. инаи моделоям 250 сомон шид. марҳамат беҳтарин вариантҳо ҳастай 250 сомон. на касе дона мегира 250 сомон. оптовиш 200 сомон. сафедшам ҳаста. мана сафедам доранд. материалошон нағзай духтаро. мана беҳтарин материаланд. мана бо биёен ай пеш бинен духтаро. аз ино бо дигар фасонош диден чихе хушрӯ. нархаш чандай? 250 сомонай бо арзон мешава. ина расветкоша бинен чихе расветкои хушрӯ дора. то чандай ира размераш? то 60 размер дора. ина абаяе ки ози нишон додем диден манекенда бо чихе хушрӯвай ба қад тамошо кунен. ина намазники сиёҳуш бо аҷоибота 250 сомон. анаи моделиш боша 300 сомон. аз и бо дурангай диден намазник. духтаракое ки намазник гуфта будан марҳамат ҷои апаёбида биёен. намазникои фасон овардагиан. ина кардиганове ки ҳози арзон кардан мо навор гирифтем бинен манекенда бо фасони бадай. инчунин двойкои хушрӯ доранд. нархошон чӣ хелай? 380 мана 300 сомонай 280 сомонӣ метиҳанд. беҳад двойкои фасон. ай тараф бошад 250 сомон. диден юбкаошонам кофтушкаошонам дига чизо кати мепӯшен комплект када. беҳад хушрӯй баъз вибаринанд.
Lapşa kati yufkaş omadagi. چند سمای؟ اینه لپچورا بینن 250 سومون سه ترانگا یفکش کتی باید ستیلی خوشرو داره ای پیش فاسونی بد میتوه مرحمت بیاین دختره کو با ای پیش بینن بو نخستر میشوه انتخابتون زیاده اینه 220 سومون کاردیگانایی که نشون دادیم همه همینا نمازنیکای خوشرو همشون اینجا جای نماز دارو هسته بعد وای دارو هسته شرف دارو двойка тройка خلاص нархошон 250 300 мана оптовишти канал ози бо распродажа нишон метем распродажои беҳад хуб кардаги апаёбида нишон метем ана баъд духтаро бине распродажои фасон оварда апаёбида ина бисёриои халата интизор буден марҳамат 120 сомон ҳамашон бори новинка 120 сомон на диден чанд та ранг омадай марҳамат биёен бо айпешхтон бинен бо нахстар мешава бинен интихобтон бисёрай ҳам киртаи ҷада ҳам халат ози бо нишон метем ира бинен халатои хушрӯ 120 сомонӣ ана баъд тигр анаи тигрошон ҳам хушрӯанд духтарако 120 сомон киртаи фасон аз и чанд та ранг омадагиай хоҳишмандо ё размерашон то чанда ҳамаш ҳами куртаҳо то 6 размер доштай ба ҳазур духтарако биёен интихоб кунед сабзиш фасона тиграш аҷоибот куртачаҳои хушрӯ аднатонишам омадаги аднатониш бетиграй ана ваям диден 120 сомон лапшо 100 сомон медонанд духтаракои муаллакаи нархора анаи моделам 120 сомон иҷада бисёрай чӣ тавре дидестен кирта беҳад зиёдай мисол ҳар якташа намешава нишон дода видеои мо мумкин 1-2 саата шава барои ҳавай ирами то қадри имкон шумода нишон метиҳем 120 сомон кирто мана диден чӣ хел киртои хушрӯ 120 сомонӣ ёрам ами хела ина диден духтарои киртоям 120 сомон киртои қимати ино доставка надоранд марҳамат касе ки махултонай марҳамат биёен ай пеш бинен мана диден чӣ хел интихоби зиёд доранд инаи халата диден 120 сомон халатам то 6 размер омадаги будай ҷа бисёра интихоб чӣ тавре гуфтум ина ай пачка бироварда мондестиян ами савзш бисёр овардиян диден барое ки блески материалша диден чӣ хел блески хушрӯ метия материалш тозаяй баъд аз сиёҳу шастай фасон мана 120 сомон киртаи тайёр марҳамат омада бохтон ай пеш бинен бо нахстар мешава иҷа кардиганам доштиян кардиганатон чанд сомай ина 150 сомон кардиганам ҳаст касе ки кардиган гирай духтарако биёен ишам хушрӯ мана ишам ҳам хел 120 сомон духтаро ин буд навори имрӯзаи мо аз ҷоя паёбида одам бисёр кишид мо навормона қатъ кардем имрӯза навора ҷамъбаст мекунем ёдовар мешавем ки рӯзҳои наздик апаёбида боз ҳам борои новинка зиёд мебиёра ҳамаша бо ман навор гирифта шумода пешниҳод мекунем марҳамат биёен касоне ки намедонен 8-ум қатор 13-ум дарвоза тарафи тиллобозордай нуқтаи савдои арфаи обида мана беҳтарин новинкаҳоро барои шумо тайёр кардагиан ҳамаш дизайнерошон хучунанд хайр то наворҳои оянда саломат бошед